ҳикояи зани ғассол ки мегӯяд ҷасади духтари ҷавонро ки мешуштем ҳангоми шустан як садои хеле ғайриоддие баровард. Касоне ки дар он ҷо буданд аз ин садо дар ҳайрат афтода дар ҷои худ шах шуда монданд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Коровон медиа. аз шумо хоҳиш мекунам ин қиссаро то охир гӯш кунед ва агар маълум нашавад дар зери видео лайк гузошта ҳатман ба дигарон бирасонед. ва ин ҳикоя ҳақиқат дорад. мегӯяд ин зан: ман ғассол ҳастам. вақте кадом зане ё духтари ҷавоне аз дунё гузарад, ман мешувам. бо ҳамин касбе ки дорам ба бисёр ҳолатҳои гуногун ва даҳшатнокро мебинам. ҳикояе ки ҳозир ман ба шумо нақл мекунам бо духтари 18-сола содир шуда буд. бо сабаби афту ҳалокат аз дунё гузаштааст. барои шустани майит чанд занҳоро даъват карданд, аммо онҳо рад карданд, зеро хеле ҳодисаи даҳшатнок буд ки дар вақти авария бо ин духтар содир шуда буд. ҷасад куллан дигар хел буд. онҳо аз ин ҳолат тарсиданд. манро даъват карданд ки ман сеюмин нафари ин ғассолҳо будам. вақте ман майитро дидам, ман ҳам рад кардам, зеро ҳолати ҷасадро дидам хеле даҳшатнок буд. модари духтар дод зада гирья мекард ва мегуфт: илтимос аз шумо не нагӯед. ба ҷанозаи духтарам одамон аллакай ҷамъ шуданд. илтимос апаҷон, не нагӯед. духтарамро шумо шӯед. гирьяи ин занро дида чашмонам пур аз ашк шуд ва ноилоҷ розӣ шудаму аммо аз чӣ оғоз карданро надонистам. бадани духтар бо сабаби афту ҳалокат ҷароҳатҳои зиёде дошт. аммо муаммо ин набуд. мӯи сараш рангоранг, қошҳояш чиндагӣ ва худашро орову торо дода будааст ва лабҳо бошад бо текс карда буд. нохунҳои дасташ нохуни сунъӣ буда дароз буд. бисмиллоҳ гуфта шустанро шурӯъ кардам. ҳамин тавр рӯяшро шустам. чашму ниҷаҳоро аз косметикаи зиёд тоза кардам, аммо чунон худро рангубор карда буд ки бо шустан рангҳо намерафт. аммо илоҷе карда рӯяшро аз косметикаҳои зиёд, ҳамин хел лабоне ки бо текс карда буд, кӯшиш кардам ки бо текси кардаашро нес кунам, аммо натавонистам. баъдан нохуни дастонашро хостам гирифта партоям, аммо нашуд. ба оби ҷӯшида андохтам. бо як илоҷ нохунҳои сунъиашро низ гирифтам. агар нохунҳояшро намегирифтам, ғусл кардан барояш намешуд. барои ҳамин нохунҳои дасташро бо анбур шикаста гирифтам. ҳар боре нохуни дастонашро мешикастам, майит садои пасте мебаровард ки садои ин майит манро дар ларза даровард. аз шунидани ин садои даҳшатнок худам тарсидам ва дастонам меларзид. кӯшиш кардам ва илоҷе карда шустам. модарон ва хоҳарони азиз, чунон ки мегӯянд худованд бар шумо зебоиро додааст ва барои боз ҳам зиёд кардани зебогии худ даст ба ин корҳо назанед. ва ин ботекс ва ин косметикаҳои рангобаранг албатта дар ҷавонӣ шуморо зебо мекунад. вақте ки солатон гузаштан гирифт, албатта рангу рӯятон дигар хел мешавад. дар рӯятон нур намемонад. пас ҳар он чизе ки худованд барои шумо додааст, шукрона карда ба он неъмати додааш шукргузор бошед. зеро мо намедонем кай ва дар куҷо ва чӣ гуна ҷонро ба ҳақ таслим мекунем. ин як қиссаи хеле таъсирбахш ба ҳамон хоҳароне буд ки мақсад худро аз ин гуна косметикаҳо ва ботексҳои сунъӣ дур созанд, то барояшон дар вақти тон мушкиле эҷод накунанд. зеро вақти онҳо аз дунё гузаштанд, албатта мушкилие дар вақти шустан ва дар қабр ба онҳо мешавад. худоёро мададгори шумо то наварҳои оянда.